салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо кардаед. Бародарои азиз, хоҳиш мекунем ин видеоро бениҳоят важният то охириша тамошо кунед ва ҳар яктатон мефаҳмед ки мо барои чӣ ҳамин хел мавзӯъро интихоб кардагем ва барои чӣ шуморо бениҳоят важне ин чиз. Илтимос хоҳиш мекунем видеоро то охир тамошо кунед. Агар ту мигрант яъне ки нафаре ки дар Россия барои документ дигар камбудӣ дорӣ, пас видеоро то охир тамошо кун, ҳамаша худат хоҳӣ фаҳмид. Бародари азиз, хеле ки ма як муддат пеш дар телеграм каналмон яъне объявление кардем, фаҳмондем дар эълон ки мо мехоҳем як барнома ташкил кунем барои ҳар яктатона ки бисёриҳотон медонам савол доред нисбати документатсия ва дигар штраф дигар чиз. Мо хостем ки ҳамин барномаро ташкил кунем ва ҳар як саволое ки шумо нисбати ҳамин чизо дорен, мо ҳамин саволои шуморо IFMS худаш пурсем ва ба саволои шумо ҷавоби аниқ битем ки чӣ хел ҳамин ситуатсияҳо буромадан дар кор. Ба ҳамон хотир бародари азиз, хоҳиш мекунем видеоро илтимос нагзаронед, шояд як гузарондани шумо ягон чиза айбайн мебарад. мо мехоҳем ки чӣ саволое ки шумо нисбати документатсия дорен, масалан ина якум ай Тоҷикистон меояд чӣ қадар дар патент гирифтан дар кор, ё ки штраф дорен, чӣ хел штрафи шуморо споридан дар кор ки дар номтон масалан вақте ки мегирем бисёриҳо ҳамин хел ситуаташ дестаст ки штрафҳоро меспоранд, лекин ба ҳамин хелам ай баъза данешон удалид намешаванд вақте ки граница пересекат карда мешаванд, ё ки Тоҷикистон меран миан уже дар баъза данешон масалан ҳастай ҳамчун оплатид нокарда, яъне ки бигем шумо платид кардагиен, лекин ай сабабе ки неправилно мекунанд бисёр чизоро ҳамиёра то охира масалан намефаҳмонашон чӣ хел кардан дар кор, чӣ хел платид правилно кардан дар кор ки ҳамон шуморо галочка нишон буда дар госуслуг. Ва мо ҳама ёра иншоаллоҳ ки дар ҳар як барнома кӯшиш мекунем ки майда барои шуморо боомӯзем бародари азиз ва чӣ хел бояд штрафа правилно спордан дар кор ки ай ҳамин ситуатсияҳо шумо яъне ки бироен дига нашава ҳамин хел ситуатсияҳо. Ба ҳамин хотир бародари азиз, хоҳиш мекунем ҳар яктаи шумо чӣ саволе доред нисбати документатсия, нисбати ҳамаи ҳамин саволо шумо метавонед ки дар комментария нависед илтимос саволотонро просто нависен коротка ва мо метавонем ки ба саволои ҳар яктаи шумо дар видеои оянда иншоаллоҳ ки ҷавоб битем. саволои шуморо интихоб мекунем, кадомеш ки масалан саволе ки барои документатсия ё ки дигар ҳамин чизои дар кори ҳастай саволои важнияй мо подбират мекунем иншоаллоҳ ки ба саволои ҳар яктаи шумо мепурсем, баъдан ҷавоби аниқ метем ба ҳар як саволтон. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем илтимос агар хоҳем ки мо ҳамин барномаро яъне пеш бурдан бигирем ва ҳамин камбудиҳои нисбати документатсия ва дигар ҳамаи ҳамиёро мо масалан айпай ҳамин кор шем, илтимос хоҳиш мекунем видеоро дастгирӣ кунед, як лайк монед ва поделиться кунед. Обязательно дӯстое ки бо мушкилӣ доранд дар ҳамин ситуатсия ҳастанд, шумо метавонед ки ҳамводам бигӯед ва шояд ҳамонам ягон савол дошта бошанд ва мо равон кунанд. Мо обязательно ки саволои шуморо ай худи фемес худаш мепурсем ва иншоаллоҳ агар шумо бародарои азиз дастгирӣ кунед, конкретно ҳамин барномаро мо пеш барем, ваъда метавам ҳар яктата ки мо мерем дуруни фемес, коргари фемеса худша иншоаллоҳ мегирем, мешинем, қатъиш ҳамсӯҳбат мешавем нашоти ҳама документатсия, не толка як барнома мешавад. Обши ҳамин барномаро мо пеш бурдан бигирем ки саволоро шумо ай худи фемес ва ай нафарое ки масалан ҳамин қонунро чӣ хел масалан айбайн бурдан дар кор, чӣ хел бигӯ масалан қонунро, яъне ки чӣ хел шумо меоед ина бисёриётон мегӯянд ки патенти чени як моҳ вақт дорад ва ҳамира чӣ хел айбайн масалан тезтар кардан дар кор, ки дар байн ягон задержка мешавад, шумо балнич мегиред ё ки дигар ягон камбудӣ мешавад, ҳамиёро чӣ хел исправит кардан дар кор. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем илтимос дастгирӣ кунем видеоро, бинем чӣ қадар шумо максимал видеоро дастгирӣ кардед. ма бовар дорам ки шумода яъне ки ҳамин барнома интересный мешавад ва шумо мехоҳед ки мо ин барномаро полный подробно полный қафошем ва иншоаллоҳ дар оянда дастгирӣ кардан бигирем. мо ҳар шаҳра масалан мегардем, не толка дани момент мо саволое ки мерем мепурсем дар шаҳри Ярослав қарор дорем, лекин Москва, Санкт Петербург ва дигар ҳамин шаҳрҳое ки нашоти документатсия масалан чӣ хел кардан дар кор, чӣ хел не, ҳамаша мо видео мекунем. ва раҳои фемес ҳам бисёриётон менависед ака фемеси фалон ҷо ба кадом та мера чӣ хел, ҳамаша иншоаллоҳ ки видео мекунем ки ба кадом адрес бирен чӣ хел осонтаре ва чӣ хел ба кадом ҷавоб бирен вақте ки шумо дар ҳолати документатон камбудӣ дорад, чӣ хел роҳҳо қатъӣ бирен ки шумо дар даст нахӯрен ва бирен коротона буд кунен. ба ҳамин хотир бародари азиз, бовар дорам ки барномае ки мо пешниҳод гирифтем ҳар яктаи шумо дар кор мешавад. агар ки ҳамин хел боша, пас фикри ақидата дар комментария навис, мо обязательно саволои шуморо мехонем, якта пропускат накарда ҳар як комментария шуморо иншоаллоҳ ки мехонам ва ба саволои шумо ҷавоб метиҳам бародари азиз. ба ҳамин хотир ин мебад мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи ҳамие ки мо ташкил кунем ҳамин барномаро ё не, ин вобаста ай ҳар яктаи шумо мекунад. агар ки дастгирӣ кардед, маълум мешавад ки ҳамин кор шумода важне ва мо ҳамин барномаро ташкил кунем. зиндаву сарбаланд бошед, кадоме ки то инҷа видеоро яъне қатъӣ мо тамошо кард ва дар фикрҳои мо розияй. Ба ҳамин хотир фикротонро обязательно нависед,
жда дорум ҳар яктатон хайр то видеоҳои оянда.